در тоҷикистон мақомот ба донишҷӯёни чанде аз донишгоҳҳо андозаи маблағеро ки барои як сол хизмат накардан дар артиш бояд пардохт шавад эълон карданд. Бар асоси қонуни нави сарбозӣ, ки моҳи феврал тоҷикистон онро такмил кард, барои онҳое ки намехоҳанд ба артиш раванд, имкони пардохти пули хизмат фароҳам мешавад. Аммо ҳаҷми ин пул то ба ҳол маълум набуд. Ҳамкорам Абдулло Ашуров ин мавзӯро пайгирӣ дошт ва ҳоло дар бари ман дар студия аст. Абдулло, нахуст аз нарх бигу, ки мақомот дар ин бора чанд гуфтанд. Масъулони кафедраҳои ҳарбии донишгоҳҳои пойтахти Тоҷикистон ба донишҷӯён гуфтанд, ки пас аз хатми донишгоҳ 28000 сомонӣ пардохт кунанд. Онҳо метавонанд бо пуштисар кардани як давраи сарбозӣ соҳиби билети ҳарбӣ шаванд. Дар ғайри сурат, пас аз хатми донишгоҳ ҷавонони аз 18 то 27 сола ӯҳда доранд як сол дар артиш хизмат кунанд. Ҳадди ақал 4 нафар донишҷӯёни донишгоҳҳои пойтахт ин нуктаро ба радиои озодӣ тасдиқ карданд. Инҷо шаҳло мехоҳам таъкид кунам, ки андозаи пулро дар ниҳоят бояд ҳукумати Тоҷикистон бо судури як қарор тасдиқ кунад, ки ҳоло тасдиқ нашудааст, ин қарор набаромадааст. Эълони нархи шакли дигари хизмати сарбозӣ дар ҳолест, ки поёни моҳи январ Тоҷикистон қонун дар бораи ӯҳдадориҳои ҳарбӣ ва хизмати ҳарбиро ислоҳ кард, ки аз 2 феврал ба иҷро даромад. Бар асоси тағйироти воридшуда, ҷавононе ки кафедраҳои низомиро хатм мекунанд, танҳо баъд аз 12 моҳи хизмат дар артиш соҳиби рутба шуда ба рухсат мебароянд. Дар гузашта хатм кардаҳои донишгоҳе, ки дорои кафедраи ҳарбӣ буданд, бо иштирок дар давраҳои 40 рӯза соҳиби билети ҳарбӣ ва рутба мегирифтанд. Абдулло, як суоли дигаре, ки бинандагон зиёд мепурсанд, ин аст, ки оё тибқи қонуни нав донишҷӯён дар зинаи магистратура ва ё аспирантура ба хизмат ҷалб мешаванд ё не? Бале, шаҳло, тавре ҳуқуқшиносон мегӯянд, мувофиқи шакли нави қонун, ки акнун ба иҷро даромад, онҳое ки дар зинаи магистратура ва ё аспирантура таҳсил мекунанд, ба артиш ҷалб мешаванд ва дигар ҳаққи ба таъхир гузоштани хизмати сарбозиро ҳангоми таҳсил надоранд. ҳамина дақиқтаран куд бакалавру мутахассиса монданд. Талими магистру аспирантура дактерантура амуҷени ин маъно ино дорад, ки магистратура ки аспирантура дактерантура хонад, агар албатта барои ба таъхир андохтаи муҳлити даъват ҳуқуқ надорад. Мавзӯи ҷалби ҷавонон ба артиш дар Тоҷикистон солҳо боз доғ боқӣ мемонад. Шароити номуносиб, бадрафторӣ бо сарбозон, меҳтарсолорӣ ва ё дедавшина ва марги ҷавонон дар қисмҳои ҳарбӣ аз сабабҳои аслии саркашии ҷавонон аз хизмат дар артиши Тоҷикистон гуфта мешавад. Дар Тоҷикистон дар ду навбат, баҳор ва тирамоҳ, ҷавонони синни аз 18 то 27 соларо барои хизмат дар артиш ҷалб мекунанд. Ин аст, ки ҳамасола даҳҳо ҳолати бозурӣ ва ё аблава бурдани ҷавонон ба артиш расонаӣ мешавад. латукуби сарбозон ва ҳалокати онҳо дар қисмҳои низомӣ низ гоҳо сабт шудааст. Созмонҳои ҳомии ҳуқуқи инсон ҳамасола даҳҳо ҳолати латукуби сарбозонро дар қисмҳои ҳарбӣ сабт мекунанд. Сипос, Абдулло, барои суҳбат. Умедворам бинандагони мо тавонистанд ба баъзе суолҳои худ дар ин мавзӯъ посух бигиранд.